зури мушт аз ваҳдати ангуштҳо ояд ба даст. ҷамъи моро аз парешонӣ нигаҳ дорад худо. ассалому алайкум мардуми захматкаш, мардуми сарзамини тоҷик, чӣ дар кадом гӯшаву канори дунё набошед. медонед бисёр кишварҳо бо чӣ ғанӣ ҳастанд, бо чӣ бой ҳастанд. имрӯз атрофи ин каме хоҳем суҳбат кард. мо агар ошкоро гап занем, талх гап занем, хуҷандиҳо мусиқии ҷанубро гӯш намекунад. ё душанбе гӯем, аз ҷануб бошад мусиқии хуҷандиҳоро гӯш намекунад ва аз паси таҳқир ҳастем. сару сема нашавед. мо мусиқи якдигарро намеписандем, неш мезанем. мусиқи яксу, либоспӯшӣ, ҳатто як мисоли оддӣ. тӯпӣ ҳаст, тоқӣ ҳаст, тоқии бадахшонӣ, тоқии кӯлобӣ ва тоқии мардуми шаҳрнишини тоҷик. фарқиятҳош ҳаст. бармегардем ба хӯрок. дар хӯрок ҳам якдигарро паст мезанем. пас агар бегонаҳо моро бубинанд, механданд, аз ҳоли мо механданд. медонед азизонам, инҳо бой будани моро нишон медиҳад, ғанӣ будани моро нишон медиҳад. яъне далел, агар як гулро тамошо кунем, як лаҳза тамошо хаста мешавем. аммо гулҳо бошад, гулҳои гуногун бошад, таб дигаргун мешавад. пас фаҳмидед ман чӣ гуфтам. лаҳҷаи суханронӣ, лаҳҷа. бубинед мардуми суғд чанд қадар лаҳҷа дорад аз хуҷанду дигар ҷоҳо. мардуми ҷануб ҳам ин тавр. яъне ҳар яки мо мардум лаҳҷа, шеваи гапзанӣ дорем. бештар якдигарро аз шеваи гапзанӣ, аз лаҳҷаи гапзанӣ мефаҳмем. аммо мо якдигарро масхара мекунем. якдигарро масхара мекунем. ту ин гуна гап мезанӣ, ту ин гуна гап мезанӣ. дар зиндагӣ дида истодаем. аммо боз мегӯям дӯстон, чанд қадар лаҳҷа зиёд шуд, чанд қадар либос, чанд қадар ҳамаи ин ғанӣ бой будани мо мардуми тоҷикро нишон медиҳад. набояд мо якдигарро пас занем. манзури ман насиҳат нест. ман ҳақ надорам ки шуморо насиҳат кунам дар ин синни сол. аммо каме ҳам бошад фикр кунед. каме ҳам бошад фикр кунед. гулро беҳуда мисол наовардем. як замони дигарам дар шабакаҳои фейсбуку дигар як баҳс шуд. мегӯянд қорутоб аз мо нест. қорут калимаи тоҷикӣ нест. пас набошад самбуса ҳам нахӯред, манто ҳам нахӯред, картошка ҳам нахӯред. инҳо аз мо нестанд. қабул кардем, ҳамашро қабул кунем. як чи ихтиро мешад, баъд ҳар кас мегирад. аслан дар бораи қурутоб чӣ гуфтани? қурутоб як намуди хӯроке ҳаст ки зуд тайёр мешавад, вайрон намешавад. яъне ки аз ин ҷо ба он ҷо рафтан, аз ин ҷо ба он ҷо рафтан осонтар аст. чун нони қоқро мегирифтанд, қурутро ҳар куҷо ки ист мегирифтанд, месовиданд, об меандохтанд ва қурутоб омода мекарданд. мо дар ҳар чиз ҳоло ҳам ҳастем, неш мезанем. чӣ дар шеваи гап задан, чӣ дар либосу тӯпиву бадахшониҳо боз як намуди вай доранд, пайпоқ доранд. бо ҳар гуна аз ғанӣ буданамон мо сад афсӯс дар баъзан ҳолатҳо инро бовар дорам бисёри шумо дарк мекунед. баъзан ҳолатҳоро мебинем, баъзан рафтор мебинем, баъд фикр мекунам ё ман бисёр пеш рафтам ё куллан қафо мондам. ҳамин эҳсосот ҳаст. мақсади ман ин аст ки аз ғанӣ буданамон,
аз ҷудогӣ ҳамаи ин моро ба ҷудогӣ ву ба чиҳо намеорад. ҳамин сарчашмаи ҷанги ҳамин тоҷикистонам солҳои 90 агар ки решаашро бигирем аз ҳамин сар шуд, маҳалгароиву ину ону. аммо мақсади ман ин аст ки мо бояд фахр кунем аз ҳар лаҳҷаву аз ҳар гӯшаву канори тоҷикистоне ки ҳастанд. мо бо онҳо фахр кунем, бо якдигар фахр кунем. баъд мебинем ки маданияти мо дигаргун мешавад. оҳиста оҳиста пеш меравем. мо бештар як муамморо мисол меорем, мегӯем ки дигар зиндагӣ кардан душвор асту чиҳо. агар қиссаҳоро хонед, давраҳои фиръавну ва дигар чиҳое ҳаст ки мо шукраш 1000 маротиба аз ӯ болотарем. ба ин хотир биёед якдигарро мазоқ накунем, якдигарро масхара накунем ва бо якдигар фахр кунем. агар мо бо якдигар фахр кунем, пас ман намедонам боз чиҳо баъд моро интизор аст. баъзан ҳолатҳо мешавад, мебинем ки дигар қувваҳо аз мо истифода мебаранд ва баъзани бародарони моро мегӯянд ки шумо тоҷик нестед. байни мо ин гуна ҷудоиҳо меандозанд. бисёр эҳтиёт кунед дӯстон, чун порчаи шеъриро дар аввал гуфтем. зӯри мушт аз ваҳдати ангуштҳо ояд бад аст. бо як лилак намешавад ягон кор кардан, аммо мушт ки барои зур шудан бояд мушт бишавад. баъд парешонии моро худо нигоҳ дорад. баъзан ҳастанд аз мардуми чи ин тарафи суғду чи он тарафу як се қавмияте ҳастанд ки гӯё ки мегӯянд ки мо тоҷик нестем. се қавмият ҳастанд. аз тарафи ҷанубу аз тарафи суғду боз дигарҳо ҳастанд. медонед, агар ман содда карда фаҳмонам, вақте ки забон агар хато накунам, шояд хато кунам, чун ёдам нест замоне ки ин атроф суҳбат шуда буд. вақте забонҳо дигар мешаванд, вақте ки маданият ҷорӣ мешавад, вақте як чиз ҷорӣ мешавад, зуд баъд бисёр ноҳияҳо ки дар як кунҷ буданд, дар як кунҷи кӯҳистон буданд, онҳо мемонанд. мисол меовард тарафи помир, яғноб. савол мешавад, чаро инҳо забони худ доранд, аммо мо тоҷикӣ гап мезанем, онҳо дигар, ё яғнобиҳо боз дигар ҳастанд. чаро? вақте ки маданият ҷорӣ шуд, вақте ки ин забон ворид шуд, пештар як мисоли оддитон меорам, дар худи як доғистон, хато накунам, чанд то 50 ё 30 чанд доғистони хурдакак аст, забон доранд. ҳар кас ҳар гуна гап мезанад. вақте ки ворид шуд, вақте ки забони форсӣ, дар ин вақте ки тоҷикӣ мо гап задем форсӣ, баъд бисёр ноҳияҳо вайҳое ки буданд ки дар чед монданд, урфу ваи пештараи худро гирифтанд. масалан мисол чӣ гуна орем ки барои фаҳмотари шумо, як замон мо форсӣ менавистем, яъне арабӣ форсӣ менавистем. баъд замоне шуд ки крилӣ буд, аммо нафароне ки дигар дар кӯҳ то дирӯз бобокалонҳо намефаҳмиданд крилӣ, чун онҳо бо он одат карда буданд. яъне вақте ворид шуда буд, онҳо чед монданд. аз ин чизҳо баъд урфу одати худшон худ ба худ ҳамин гуна. ин як мавзӯи бисёр васеъ аст ва баъд душманон мехоҳанд ки аз ин истифода баранд. чун гуфтем, агар ки сарчашма бигирем, ҳама боз меравем аз як бобову бибӣ ҳастем. боз ҳама аз як бобову бибӣ ҳастем. ба ин хотир хусусан ман намехоҳам ҷудоиро. ҳар мардуме ки ҳаст, бовар кунед, агар инсон як зарра фикр кунад, бештар мо тоҷико ҳозир, ҳамин ҷавонои ҳозира ё савремене мегӯянд чӣ, номус мекунанд. бовар кунед, аз тоҷик буданашон номус мекунанд. баъд мо насӯзем, кӣ месӯзад? вақте ки аз таърих бохабар бишаванд, вақте ки аз бузургон, фаромӯш насозед, бори дигар мегӯям, ҳамин дирӯз ҳам як
аз намози ҷумъа баромадем, як донишҷӯ аз Туркия будааст, бисёр ҳамсӯҳбат шудем. Баъд гуфт ки як дӯсти турк дорам, гуфт мехоҳад тоҷикӣ омӯзад, форсӣ омӯхта истодааст. Барои чӣ? Гуфт барои румӣ, барои шеърҳои румиро фаҳмидан. ё доред як қиссаи дигаам нақл карда будем, аз Индонезия як одам омада буд дар Тоҷикистон 2 сол зиндагӣ кард ба хотири забонро омӯзаму аз Мавлоно шеърҳои аслиашро дарк кунам ва маънешо бифаҳмам. ё ки як дӯст доштам аз Доғистон буд, занак, мегуфт ки ман фахр мекунам ки ман тоҷик ба дунё биям. Ман фахр мекунам ки тоҷик ба дунё. Вақте ман гуфтам чаро? бештар ҷавонони мо худшона доғистонӣ меҳозир туёи мо бе инхелӣ намегузарад. ман шарм медорам ростӣ. чаро? гуфтам чаро ту мегӯӣ ки ман мехоҳам ки тоҷик бошам? гуфт ки диловар, пояҳои диниву дунявӣ шумо ҳастед мардуми тоҷик. баъд гуфтам чӣ гуна? диниро мисол овард. гуфт имом Бухорӣ, имом Аъзам, имом Ғаззолӣ, бисёр бузургонро гуфт ино пояҳои ислом ҳастанд. гуфт дунявӣ, гуфт ба монанди Синову, Румиву ҳазор як чизҳое ки дорем, ҳамин химияву, ситорашиносиву, тиббу, ҳамаи чизҳо мо саҳми бузург гузоштем. моро он гуна парокандае карданд ки ин дар фикру хаёл набуд. пештара уламоҳои мо диниву дунявӣ буданд. вақте ки забт карда гирифтанд мо тоҷиконро, ман содда карда ё дағалтар карда мефаҳмонам, барое ки мо мардуми кӯҳистон бештар ҳастем, содда карда фаҳмонам, гӯё ки чӯпонҳоро куштанд, чӯпонҳо подабонҳоро куштанд, дигар рамаи гӯспанд бесоҳиб монд. ҳар кас хост гирифт, ҳар кас хост ҳар тавр кард. яъне вақте ворид шуда буданд фақат уламо куштанд, ба он хотире ки як аср ё як поколенӣ мегӯянд, дигар ҳама дигар бесавод шудаем мондем. агар гап занем ворид шудан мегирем, вориди таърих. шояд аз гуфтаҳои мо хатоие бошад, бори дигар пешакӣ бахшиш мепурсем ва биёед якҷо бишавем. тоҷикон, ҳамин бисёр гуфтанӣ дорам, лекин нуқта бас аст агар шуур аст, варна чӯ чароғ пеши кӯр аст. худо шоҳид аст, тамоми чизро тарк кардем ва манзур мақсадмон ҳамин аст ки то як нуқта ҳам бошад ба ҳамон фикри хомамон, ба ҳамон чизе ки фаҳмише надорем, барои шумо чизе бифаҳмонем. агар як нафар ҳам аз гуфтаҳои мо чизе бигирад, мо барои ҳамон як нафар кор мекунем. шуморо дӯст медорам аз сидқ. бештар мегуфтанд ки сухан мегӯӣ бо инон, сухан аз қалб барояд, зуд ба қалб меравад. сухани даҳонӣ аз ин гӯш ба гӯши дигар меравад. худоҳофиз то барномаи дигар. حمدو ثنایو نتوانم ادا نمو لبوانم و دبر ثنا ناله میکنم